Ассалому алайкум бародаронум, дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем қатъи яка. Салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум подписчикои ҳами бародар, салом алейкум бародарое ки моро тамошо дорен. Ҳами бародар билет мефурӯша ва любой намуд ба нархи арзон ва чӣ хеле ки бифоратон ҳамон хел бо ёрдамтон мекуна. Карочи дар Москва, дар ҳами Дамадед ва дар хизмати мардуми Тоҷикистон, дар хизмати мардуми ғарибай мо як бародарам встреча кем биромадем, гирифтемаш ва чӣ гуфтанем бародара номерошда занг бизанен ва хизматона мекуна ва дар кориш 100% кафолат метаҳад. Ҳазор раҳмат барои боварӣ ва чӣ гуфтанем занг бизанен хитон санҷиш кунем. Гап нест акаҷон, зинда бош. Чикор кунем ина дига. 100% ака. Ҳазор раҳмат, подписаться кунен, додара дастгирӣ кунен дар хизмати мардуми Тоҷикистон, дар хизмати мардуми ғарибай. Кадоме ки дар Москвай зинда ва саломат бошен, ҳаво гарини химикай. Гап нест. Боше ака.